дар доираи тағйири арзанда аз ҷашн гирифтани 34-солагии истиқлолияти давлатии кишвар, иҷрои талаботи супоришҳои протоколии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси вилояти Хатлон 12 июл дар шаҳри Бохтар аксияи вилоятӣ таҳти унвони «Саҳми ман дар ободии ватан» доир гардид. кормандони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони маҳаллии шаҳр аз суби барвақт тадбирҳои тозаю озодагардониро аз маҳалли зисти худ қитъаҳои ҳамсифати роҳҳои автомобилгард ва соҳили ҷӯю каналҳо оғоз намуданд. дар ин маъракаи тозаю зебогардонӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид иштирок намуда бо сокинон суҳбат намуд. таъкид гардид ки чунин ташаббусҳо мебояд пайваста роҳандозӣ гардида ҳар як сокини вилоят саҳми худро дар тозаву озода намудани ҳар як гӯшаи меҳан бояд гузорад. ҳамзамон зикр гардид ки бо истифода аз қобилияти ташкилотчигӣ барои муташаккилона сафарбар намудани аҳолӣ ва корҳои тозагию озодагӣ дар ҳар як гӯшаи шаҳр тадбирҳои муҳим андешида шавад. мақсад аз баргузории чунин иқдомҳо тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист, ҳифзи саломатии иҷтимоӣ ва зебогии маҳал мебошад. иштирокчиёни ин аксия дар тозаву озода нигоҳ доштани гирду атрофи бино, шинонидани гулу буттаҳо, тоза кардани ҷӯйбору кӯчаҳо ва буридани алафҳои бегона саҳм гузоштанд. мушоҳида гардид ки ҳар як иштирокчӣ боиси баланди масъулият ва ғамхорӣ ба табиат аҳамияти нигоҳдории муҳити зистро дарк намуданд. чунин тадбирҳо на танҳо як навъи корҳои ободонӣ ва тозагӣ аст, балки заминае барои боло бурдани маърифати экологӣ дар байни шаҳрвандон бахусус ҷавонон маҳсуб меёбад. аз ҳар як сокини шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон даъват ба амал оварда шуд ки дар аксияи «Саҳми ман дар ободии ватан» иштироки фаъолона намуда дар ободонӣ ва сабзкории ҳар як гӯшаи ватан ҳиссаи худро гузоранд. мавриди зикр аст ки аксияи мазкур дар сартусари шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо роҳандозӣ намудани тадбирҳои ободониву тозагӣ баргузор гардид.